салом бачаҳои азиз, гурӯҳи эҷодии барномаи ғунча шуморо боз ба тамошои намоиши навбатӣ даъват мекунад. Биёед имрӯз якҷоя асоси амаламонро бо меваҳои шакарини фасли тобистон ором медиҳем. Ана амали тайёри мо, худатон зеҳ монда нигоҳ кунед. Мо ин меваҳоро чун ҳарвақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Акнун биёед якҷоя ба кори амалӣ шурӯъ мекунем. мо чун ҳар вақта асоси амалро интихоб мекунем. Ман картони ранги ҷигари пастро интихоб кардам. Биёед аввал аз коғази ранги бунафш рӯи асоси амаламонро ором медиҳем. Мо коғази ранги бунафшро мегирем, ширешро мегирем, мемолем. Акнун мо дар рӯи асоси амаламон мечаспонем. Ана ҳамин тар. Акнун мо қайчиро гирифта ноги коғази зиёдатиро мебурем. Ана ҳамин тар эҳтиёт карда мебурем. Акнун биёед аз коғази ранги сафед табақчаро тайёр мекунем. Мо коғази ранги сафедро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифтем, ба кор шурӯъ мекунем. Мо табақчаро ана ҳамин тар тасвир намудем. Акнун биёед гири табақчаро бо нақшу нигор ором медиҳем. Ана ҳамин тар мо нимдаврачаҳоро тасвир мекунем ва бо фломастери ранги кабути паст рангу бор мекунем. мо тасвир нақшу нигорро ба охир мерасонем. Акнун фломастерро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. Дар аввал мо ана ҳамин тар гири табақчаро пурра мекунем, рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, агар шумо фломастер надошта бошед, шумо метавонед бо қаламҳои ранга рангу бор намоед. мо рангу бори табақчаро давом медиҳем. мо рангу бори табақчаро ба охир расондем. Акнун онро бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, эҳтиёт карда ба буридан шурӯъ мекунем. мо буридани табақчаро ба охир мерасонем ва бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. бурида шудем. Акнун ширешро мегирем, мемолем. ана ҳамин тар. акнун саросема нашуда ба асоси амаламон ана ҳамин тар мечаспонем. акнун биёед ба тайёр намудани меваҳо мегузарем. дар аввал мо ангури сиёҳро тайёр мекунем ва аз коғази ранги кабути баланд истифода мебарем. мо коғази ранги кабути баландро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо ана ҳаминта ангурро тасвир мекунем. ҳар як донаҳои ангурро ба назар намоён мекунем. пас аз тасвир намудан расми онро бо фломастери ранги кабути баланд рангу бор мекунем. мо ана ҳамин тар тасвир карда шудем бо қалами оддӣ. акнун фломастери ранги кабутро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тар мо ангурро рангу бор мекунем. аввал мо гирди ангурро ба назар намоён мекунем ва дохили онро ана ҳамин тар ором медиҳем. дар вақти рангу бор намудан саросима намешавем. эҳтиёт карда рангу бор мекунем. ҳар як мо донаи ангурро пурра мекунем. мо рангу бори расми ангурро ба охир расондем. акнун биёед онро мо бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. мо расми ангурро бурида ба охир мерасонем ва бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. мо бурида ба охир расондем. акнун ширешро мегирем. ана ин картончаро мегирем, мемолем ширешро. ана ҳамин тар ба қафои ангур мечаспонем ва рӯи табақчаро бо ангур пурра мекунем. ана ҳамин тавр.
акнун биед аз когази ранги зард мо себро тайёр мекунем ва дохили табақчаро пурра мекунем. мо қаламро мегирем, дар рӯи коғаз тасвир мекунем. мо расми себро ана ҳамин тар тасвир намудем ва бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. акнун як баргро тасвир мекунем, ана ҳамин тар. акнун биед бо фломастер ранги норинҷӣ себро рангу бор мекунем. дар аввал мо гирди себро пурра мекунем, ана ҳамин тар мо ба назар намоён мекунем. акнун дохили себро рангу бор мекунем. мо фломастерро сағзер намекунем, эҳтиёт мекунем, ана ҳамин тар рангу бор мекунем. дар вақти рангу бор бачаҳои азиз саросима нашавед. акнун фломастер ранги кабути баландро мегирем, думчи себро рангу бор мекунем, ана ҳамин тар. акнун фломастер ранги сабзро мегирем, баргро рангу бор мекунем, ана ҳамин тар пурра мекунем. мо рангу бори расми себро ба охир расондем. акнун бе онро бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, эҳтиёт карда мебурем, ана ҳамин тар мо гирди себро мебурем. мо расми себро ҳам бурида ба охир мерасонем. акнун бед бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. мо ана ин картончаро мегирем, ширешро мемолем, ана ҳамин тар ба себ мечаспонем. дохили табоқчаро бо себ ҳам пурра мекунем, ана ҳамин тар. акнун биёед аз коғази ранги сабзи паст мо анаи ангурро тайёр мекунем. коғазро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо ана ҳамин тар ангурро тасвир мекунем ва бо фломастер ранги сабзи паст рангу бор мекунем. бо тасвири ангурро давом медиҳем. акнун бед фломастер ранги сабзро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. дар аввал мо гирди ангурро ба назар намоён мекунем, ана ҳамин тар. акнун дохили онро пурра мекунем, ана ҳамин тар рангу бор мекунем. мо рангу бори ангурро ба охир расондем. акнун бед онро ҳам бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем, ана ҳамин тар эҳтиёт карда мебурем. мо расми ангурро ҳам бурида ба охир мерасонем. акнун бед онро ҳам бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. ба картонча мо ширешро мемолем, мисли аввала мечаспонем, ана ҳамин тар. мо ин ангурро дар пеши себ мечаспонем, ана ҳамин тар. ана бачаҳои азиз, мо дохили табақчаро бо меваҳо қариб пурра намудем. акнун бед аз коғази ранги норинҷи паст мо ана ин шафтулуҳоро тайёр мекунем. мо коғази ранги норинҷи пастро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифтем, ба тасвирдан шурӯъ менамоем. акнун мо шафтолии дигарро тасвир мекунем ва бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. мо ин шафтулуро ана ҳамин тасвир мекунем. мо бо қалами оддӣ тасвир карда шудем. фломастер ранги норинҷиро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тар мо гирди шафтулуро рангу бор мекунем, пурра ба назар намоён мекунем. акнун дохили онро рангу бор мекунем, ана ҳамин тар эҳтиёт карда саросима нашуда. мо боз фломастер ранги зардро мегирем, рангу бори шафтулуро давом медиҳем, ана ҳамин тар
пурра мекуне. акнун боз мо фломастер ранги норингиро мегирем, шафтолуи дигарро рангу бор мекунем. мо рангубори шафтолуҳоро ба охир расондем. акнун бед онҳоро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тар. мо расми шафтолуи охиронро ҳам бурида ба охир мерасонем. акнун бед онҳоро мо бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. ширешро мегирем. картончаро мо ширеш мемолем. ана ҳамин тар мечаспонем. ана ин шафтулуро мо дар ин тараф мечаспонем. эҳтиёт карда мо боз картончаро мегирем. ширешро молидем. ба шафтулуи дигар часпондем. ин шафтулуро мо дар ин тараф мечаспонем. ана ҳамин тар. мо ин шафтулуи сеюмро бо кубик мечаспонем. мо ширешро молида шудем. кубикро мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар. ин шафтулуро мо дар ин тараф мечаспонем. ана ҳамин тар. ана бачаҳои азиз, табақи мо тора бо меваҳо пурратар мегардад. акнун бед аз коғази ранги сурх мо себи сурхро тайёр мекунем. мо коғази ранги сурхро мегирем. дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ мекунем. мо тасвири себро ана ҳамин тар давом медиҳем. акнун мо думчи себро тасвир мекунем. бо қалами оддӣ себро тасвир карда шудем. фломастер ранги сурхро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. ана ҳамин мо гирди себро ба назар намоён мекунем. акнун дохили онро пурра мекунем. ҳамин мо рангубор мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори амалии хешро давом дода истодаед. мо рангубори себро ба охир расондем. бе онро ҳам бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта мо ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тар. мо расми себро бурида ба охир расондем. акнун бед бо як барг себро пурра мекунем. мо ширешро мегирем, мемолем. ана ҳамин тар ба думчи себ мечаспонем. акнун биёед ин себро бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. ширешро мемолем. кубикро мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар мо рӯи табоқчаро бо меваҳо пурра намудем. акнун бед аз коғази ранги кабути баланд мо ана ин олӯҳоро тайёр мекунем ва асоси амаламонро боз пурратару зеботар мекунем. мо коғази ранги кабути баландро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо олӯи якумро тасвир кардем. думчаашро ба назар намоён кардем. акнун олӯи дигарро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. мо олӯи дуюмро ҳам тасвир карда шудем. олӯи сеюмро тасвир мекунем ва бо фломастер ранги кабуди баланд рангу бор мекунем. ана ҳамин тар. думчаашро ба назар намоён кардем. акнун фломастер ранги кабути баландро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. дар аввал мо якум олӯро рангу бор мекунем. ана ҳамин тар гирди онро ба назар намоён кардем. акнун дохили онро рангу бор мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда рангу бор мекунем. ана ҳамин тар мо пурра мекунем.
думчаашро ба назар намоён мекунем. акнун олӯи дуюмро рангу бор мекунем. ана бачаҳои азиз, олӯҳои мо пурра тайёр шуда. акнун би онҳоро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. мо олӯи сеюмро ҳам бурида ба охир мерасонем ва онҳоро бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. бурида шудем. акнун биёед ширешро мегирем. ба кор шурӯъ мекунем. ширешро мемолем. кубикро мечаспонем. ба кубик ширешро молиде. мо ин олӯро дар ин тарафи асоси амаламон мечаспонем. акнун олӯи дуюмро мегирем. кубикро часпонде. ба кубик мо ширешро молиде. ана ҳамин тар мечаспонем олӯи дуюмро. ба олӯи сеюм мо кубикро часпонде. ана ҳамин тар ба асоси амаламон мечаспонем. мо асоси амаламонро бо олӯҳо оро додем. ана бачаҳои азиз, амали мо бо меваҳо пурратар шуд. акнун биёед аз коғази ранги сурх мо ана ин гелосро тайёр мекунем. коғази ранги сурхро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо ана ҳамин тар гелосро тасвир мекунем. гелоси дуюмашро тасвир мекунем. акнун думчаашро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. фломастер ранги сурхро мегирем, рангу бор мекунем. ана ҳамин тар гирди гелосро пурра рангу бор мекунем. дохили онро ба назар намоён мекунем. мо рангубори гелосро ба охир расондем. акнун биёед онро бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. мо расми гелосҳоро бурида ба охир мерасонем ва бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. мо бурида шудем. акнун ширешро мегирем, мемолем. кубики якумро мечаспонем. ба гелоси дуюм ширешро молиде. кубики дуюмро мечаспонем. акнун ба кубикҳо мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар ба асоси амаламон мечаспонем. дар вақти часпонда мо саросема намешавем. эҳтиёт карда мечаспонем. акнун биёед бо як бар расми гилосро мо боз пурратару зеботар мекунем. ҳаминтар мо ширешро молиде. думчаи гилосро мо оро доде. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, амали мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. мо ин меваҳои шакарини фасли тобистонро чун ҳар вақта аз қоғазҳои рангава картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиши навбати ғунҷа ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.